17 февраль мо саҳари сафарда баромадем ва асоби ки раҳо гуфтан маҳкам мо шудем раҳикӣ пиёда ва то майхӯрое пиёда омадем аз туннели 5 километра амунҷа маҳкам буд. 18 соати 4 саҳар сафари Дубай доштем, билет доштем яъне ва барои мон шудем мо раҳикӣ пиёда. То майхӯрое пиёда омадем ва бачаҳои айрест гуфтанд ки онҷа тарма беният калон ғалтига шумо рафта наметонед. Мо гуфтем мо бояд равем, чунки мо соати 1 аллакай регистратсия дорем ба сафари Дубай. Ва шудем ва ёи гӯш накарда рафтем бо давомаш пиёда. Соати 8 буд то соати 11 шав ҳамда як ҷо расидем ки ҳам тарма фаромадагӣ будааст. Онҷа ов зер кардагӣ як кӯл шудагӣ. Мо болои камтар кӯҳ кардӣ баромада хостем ки гузарем вая. Лекин ҳамихел шуд ки даруни ов афтидем. Хати ҷурам ҳарду мо афтидем ва ин қадар ҳаракат кардем барои баромада натонистем аз дига болои барф. Об бениҳоят ях буд ва ним соат қариб дар даруни об будем то ҳаракат кардем ки ҳамихел баромадан ва аллакай дасту пойҳо аз кор монда буданд. Мо гуфтем аллакай ҳаёта аз даст додем. Лекин гуфтам не, як тасмим гирифтем ки мо бояд зинда монем. Мо гуфтем ин қадар падар модарамо дар онҷа интизорай, фарзандо интизорай. Барои ҳамон ҳамаи қувваи ҷамъ кардем ва ҳаракат кардем ба пеш. Ва ман гуфтам ёрдам кун, ман боло баром, баъд тӯи кашола мекунам. Ва ёрдам кард, ман боло баромадам, ин қадар зӯр задам ки вая ҷурама кашола карда натонистам. Ва дар ҳақиқат ҳеҷ кас нест ва ду кас шудем дод задем ки ёрдам кун ягон кас. Ва яке худо ҳамихел шуд ки як фар пайдо шуд, фари мошин. Мо гуфтем ба наҷоти мо омадаистанд. Намедонам ки чӣ хел ино пайдо шуданд ва ина фикр мекунам ки худо назди мо фисон. Чунки онҷа ягон одами яъне зинда набуд онҷа ки яке ино пайдо шуданд. Ва омадан мо дастамои бардоштем ки кӯмак кунед ёри диҳед гуфта пагрузчикои акаи Туғун ва акаи Насрулло моя гирифтан аз даруни об, даруни ковшу андохта гирифта берим баромадан. ин воситаи фанни ширкати Айрес буд? Ширкати Айрес буд ва ё гирифта баромадан ва МЧС-та занг заданд ки мо ду нафара аз даруни об гирифтаем гуфта ва ё МЧС омадан мана вай мошини пагрузчик гирифта мошини худашон бор карда МЧС бурданд ва дар муддати имрӯз 4 рӯз ки дар ҳамунҷа будам. Вале аслан медонистед ки вазорати ҳолатҳои фавқулода ҳушдор дода буд ки хатарнок аст? Барои чӣ баромадед? Ин сафари Дубай барои мо муҳим буд ки онҷа як вохӯрии муҳим ҳаст. Ман международные торговые организации кор мекунем, барои ҳамон мо бояд рафтану мо дар кор буд. Вале чаро ба ҳавопаймон наомадед? Асбаби ки ҳавопаймон наомадагӣ мо билет набуд, самолёт ҳаст, ҷо набуд. Маҷбур шудем ки бо воситаи ин нақлиёт бием. Ва ҳоло метавонед акнун боз ба Дубай равед? Иншоаллоҳ сафарамоя продлит кардиян, занг задан ҷурам дар Душанбе. Иншоаллоҳ пага соати 1 шав бо сафари Дубай дорем.